шудааст ба хотире ки ташкил кардан дар кори нуқтаҳои савдода бози асосан барои тарабхонаҳо, барои чойхонаҳои калон, барои корхонаҳои хӯроки умумии ноҳияҳои шаҳр тақсим карда шуда омада харидорӣ карда рафта шуданд ба нархҳои дастрас. дар сифат албатта аз гӯштҳои маҳаллии мо болотар аст. Инчунин мо бо назорати муфтиёти ҳамун республикаи ҷумҳурии Беларус, инчунин муфтиёти худамон кафолат медиҳем. Мо сабтҳои видеоӣ ҳам дорем аз он ширкати гӯшттаъминкунӣ ки ба тариқи ҳалол, ба тариқи суннатӣ гӯштҳои мо забт карда шуд.